муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпиони UFC Алҷеймин Стерлинг ва чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 12 феврал дар Австралия дар турнири UFC 284 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Ҷон Ҷонс гуфт ки омода аст ки моҳи декабри ҳамин сол дар вазни вазнин аввалин муҳорибаи худро зидди чемпиони пешина Стипи Миочич гузаронад. ман омода шуда истодам то ин ки рӯзи 10 декабр дар Лас Вегас бо Стипи Миочич муҳориба гузаронам. аммо ман намефаҳмам ки байни Стипи ва UFC чӣ гап шуда истодааст. лекин ман барои ин муҳориба тайёрам. ман танҳо ҳамон корҳоеро идора карда метавонам ки аз дасти ман меояд ва дар формаи хуб худро нигоҳ карда метавонам, навиштааст Ҷонс. хотиррасон мекунем ки айни замон муҳорибаи асосии турнири UFC 282 ки рӯзи 10 декабр баргузор мегардад муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпион Ижи Прохаски ва довталаб Глове Тейшера ба нақша гирифта шудааст ва агар ки муҳорибаи Ҷонс ва Стипи Миочич баргузор гардад, пас эҳтимоли калон аст ки муҳорибаи онҳо барои камарбанди муваққатии вазни вазнин хоҳад шуд ва баъд ғолиби муҳорибаи онҳо бо чемпиони доимии вазни вазнин Фрэнсис Нганну вохоҳад хӯрд. дӯстон, каме маълумот оиди варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов. чӣ хеле ки ҳамамон медонем рӯзҳои наздик Самандар дар турнири Road to UFC, яъне роҳ ба UFC, бо варзигари бразилӣ Жан Сикуэра муҳориба гузаронд ва дар якум раунд ғалаба ба даст овард. ҳама интизор буданд ки баъди чунин ғалаба ба Самандар шартнома бо UFC медиҳанд. аммо рӯзи муҳориба маълум шуд ки UFC ба Самандар ва дастаи ӯ ҳеҷ чизро ваъда надоданд. ташкилоти Road to UFC ба Самандар Муродов имконият доданд ки худро дар саҳнаи калони хориҷӣ нишон диҳад ва агар ки ғалабаи ӯ ба намояндагони UFC маҳқул шавад, пас ӯ метавонад ки соҳиби шартнома бо UFC шавад. ва дар ин ҷо дӯстон бояд гуфт ки чизе ки аз дасти Самандар вобаста буд, ӯ хеле хуб ба анҷом расонд. ғалабаи дурахшон дар якум раунд. чемпиони Eagle FC, ҷанговари бебох бо рекорди 8-0, бо чӣ чиз дар кор аст барои бо UFC шартнома бастан? ман фикр мекунам ки ягон чиз. акнун гап танҳо дар дасти менеҷерҳои Самандар аст. онҳо бояд Самандарро ба UFC хуб пешниҳод кунанд. шояд ки баъди турнири калони UFC 280 президенти UFC Дана Вайт вақт наёфтааст ки ин муҳорибаҳоро тамошо кунад. барои ҳамин менеҷерҳои Самандар бояд ки ҳамаи ин дастовардҳои Самандарро ба Дана Вайт нишон диҳанд ва ман боварӣ дорам ки онҳо ба Самандар бе ягон проблема шартнома бо UFC медиҳанд. барои ҳамин дӯстон ҳозир ҳама интизоранд ва ҳама умедворанд ки Самандар соҳиби ин шартнома мешавад ва албатта ки ҳама ҷавоби кали Дана Вайтро интизоранд. барои ҳамин дӯстон ягон хабари нав барояд, мо ҳатман пешкаши шумо мекунем. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Бенил Дариуш баъди ғалабаи худ дар муҳориба зидди Матеуш Гамрод гуфт ки кайф ва зидди ки муҳорибаи навбатии худро гузаронидан мехост. албатта ки ман бо чемпион ҷангидан мехоҳам, аммо маълум аст ки чемпион муҳорибаи навбатии худро зидди Волкановски мегузаронад. барои ҳамин ман дар ҳамон турнир рӯзи 12 феврал бо Чарлз Оливера ҷангидан мехостум. лекин савол дар он аст ки оё то он вақт Чарлз Оливера тайёр шуда ба муҳориба баромада метавонад ё не? агар Чарлз Оливера баромада натавонад, пас ман тайёрам ки бо любой ҷангвар аз топ 5 ҷангам. ба ман идеяи муҳориба зидди Рафаэл Физиев низ маъқул аст. ӯ ҷангвари хуб аст. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Дариуш. дӯстон, ман фикр мекунам ки Дариуш сазовор аст ки барои камарбанд ҷангад. аммо чӣ хеле ки ҳамаамон медонем, UFC на ҳамавақт ба довталабон муҳорибаи унвонӣ медиҳанд ва дар ин ҷо низ ҳамин гуна кор шуда истодааст. онҳо ин имкониятро ба Волкановски доданд, на ин ки ба Бенил Дариуш. дӯстон, ба фикри шахсии шумо ки бисёртар сазовор аст ки бо Ислам Махачев ҷангад, Бенил Дариуш
Чарлз Оливера реванш ё ин ки Александр Волконовский. Фикротона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.